шарҳи пурраи хабарҳо. Марҳилаи муқаддамотии рӯзи дуюми Гранд-Слам Тел-Авив баргузор шуд. Ҷудочиёни тоҷик Беҳрӯзи Хоҷазода, Сомон Маҳмадбеков ва Акмал Муродов натавонистанд аз худ маҳорати баланд нишон диҳанд. Шарҳи бештар дар гузориш. дар рӯзи дуюми мусобиқаи Гранд-Слам Тел-Авив дар вазни 73 кило варзишгари тоҷик Сомон Маҳмадбеков Тоҷикистонро муаррифӣ намуд. Сомон Маҳмадбеков рақобатро аз даври дуюм шурӯъ кард. Дар ин марҳила Сомон бо намояндаи Полша Адам Стадолски ба татамӣ баромад. Дар ин рақобати бисёр ҷолибу диданӣ Сомон ҳарифи худро бо иҷрои усули учимата, ки иппон баҳогузорӣ шуд, шикаст дод ва ба даври сеюм баромад. Дар марҳилаи сеюм Сомон бо барандаи Гранд-Слам Тел-Авив 2019 ҷудочии Беларус Вадим Шока нерӯ санҷид. Намояндаи Беларус бо имтиёзи Вазари варзишгари тоҷикро шикаст дод. варзишгари дигари тоҷик Беҳрӯзи Хоҷазода низ дар вазни 73 килограмм ҳунарнамоӣ кард. Беҳрӯз дар даври якум бо ҷудочии кишвари Узбекистон Ҷалолиддин Бойназаров нерӯ санҷид. Дар ин вохӯрӣ Беҳрӯз дар Голден Скор аз рӯи имтиёзи Вазари ноком шуд. дар вазни 81 кило бошад Акмал Муродов ба майдон баромада аз ҳарифи якуми худ собиқ қаҳрамони ҷаҳон варзишгари олмонӣ Александр Вечерзак ноком шуда аз идомаи қуввасанҷиҳо бенасиб монд.